10 сол пеш шахсе ба худ савол кард ки чӣ гуна ман метавонам ба ниёзмандон ёрӣ расонам. ин савол асоси ба вуҷуд омадани як идеяи созанда гашт бо номи фонди хайриявии музаффар. ҳоло бошад ин иқдоми хурд ба як корвони бузурги некӣ мубаддал гардидааст ки барои зиндагии хубу беҳтари мардум саҳм мегузорад. дастгирии шахсони эҳтиёҷманд, ятимону бепарасторон ва шахсони маъюбият дошта зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ғамхориҳои доимии пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон қарор гирифта, дар пайравӣ ба ин таваҷҷӯҳ аз ҷониби ниҳодҳои ваколатдор шахсони саховатпеша пайваста кӯмакҳои моддиву маънавӣ ба ин қишри ҷомеа расонида мешаванд. мо ба хубӣ дарк мекунем ки ҳамчун шарики боэътимоди давлат дар амалӣ намудани барномаҳо дар самти сохтан ва барқарор кардани иншоотҳои иҷтимоӣ дар соҳаи маориф, тандурустӣ ва ҳифзи муҳити зист боз ҳам фаъолтар гардем. вақтҳои охир бо ҳидояти роҳбари давлатамон саҳми ашхоси саховатпеша ва соҳибкорони ватанӣ дар ободонии кишвар афзуда истодааст ки ин хеле хурсандиовар аст. фонд дар ин ҷода низ нақши бисёр муҳим мебозад ва мо чун ҳамоҳангсозони барномаҳои иҷтимоӣ ширкатҳои ватаниро барои амалӣ намудани фаъолиятҳои муштарак муттаҳид менамоем. фонди хайриявии музаффар ҳамчун лоиҳаи иҷтимоӣ давоми 10 сол аст ки бо ҷалби қишрҳои гуногуни ҷомеа афроди дорои касбу кори гуногун ва соҳибкорони ватандӯст дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти муваффақонаро ба роҳ монда ба дидаҳои ноумеди ҳазорон нафар шахсони ниёзманду барҷомонда шуълаи умед бахшидааст. бо камоли шодмонӣ метавон гуфт ки то имрӯз фонди хайриявии музаффар тавонист шумораи зиёди шахсони хайрхоҳу саховатпешаро дар роҳи саҳмгузорӣ ба амалҳои нек муттаҳид созад. аслан дар фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик саховатмандиву эҳсонкорӣ ва анҷом додани амалҳои хайру савоб аз ҷумлаи арзишҳои волои инсонӣ арзёбӣ мешаванд. зеро онҳое ки ба дигарон кӯмак мерасонанд ва корҳои хайр анҷом медиҳанд, номи некашон дар зеҳни мардум то ҷовидон мемонад. ҳадафи аслии фонди хайриявии музаффар ин пеш аз ҳама дастгирӣ намудани шахсони эҳтиёҷманд, мусоидат ба паст кардани сатҳи камбизоатӣ дар ҷомеа ва тавассути роҳандозии лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ ва даъвати дигарон ба иқдомҳои хайрхоҳона саҳм гузоштан дар ободиву сарсабзии ватан мебошад. фонди хайриявии музаффар яке аз ҷузъҳои муҳими ширкати идоракунандаи 55 Group мебошад. ширкати мазкур дар баробари оне ки сохтори тиҷоратии бонуфуз аст, ҳамчунин баҳри дастгирии иҷтимоии мардум аз худ масъулияти боло ва шоиста нишон медиҳад. фонди хайриявии музаффар фонди ватанӣ мебошад ва 10 соли фаъолияти мо як таҷрибаи хуб ба мо додааст ки мо аз як ташаббуси хайриявӣ ба фонди бузург табдил ёфтем ва имрӯз лоиҳаҳои зиёд дорем, аз лоиҳаҳои хурд то лоиҳаҳои калон ва ман фикр мекунам ки ин намуди фаъолият, ин ибрат барои бисёр соҳибкорони ватанӣ боиси таваҷҷӯҳ аст ва дар оянда низ онҳо метавонанд як саҳми бузург барои дастгирии ниёзмандон расонанд ва таҷрибаи мо, дониши мо, фаҳмиши мо дар ин самт албатта кофӣ мебошад имрӯз ки мо тавонем дар якҷоягӣ дар оянда бо соҳибкорони ватанӣ лоиҳаҳои бузург анҷом диҳем. табиист ки барои натиҷабахш намудани ҳар иқдоме ҳамкории дастаҷамъона мебояд.
фонди хайриявии музаффар дар масири фаъолият барои тақвият бахшидани амалҳои эҳсонкорӣ ва инсондӯстӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва шаҳру навоҳии мамлакат ҳамкории зич ва самарабахшро ба роҳ мондааст. солимии миллат бойгарии асосии давлат аст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. ин масъаларо ба инобат гирифта масъулини фонди хайриявии музаффар фаъолияти худро бештар ба самти ёрии тиббии иҷтимоӣ равона намуданд. саҳми фонд дар даврони хуруҷи вируси COVID-19 барои дастгирии аҳолӣ ва муассисаҳои тиббӣ назаррас буд. дар доираи амалисозии барномаи дорухонаи иҷтимоӣ ниёзмандони зиёд ва чандин муассисаҳои тандурустӣ мунтазам бо доруворӣ таъмин карда мешаванд. дар ин замина пайваста суҳбату вохӯриҳо бо ҷалби мутахассисон миёни ҷомеа вобаста ба мавзӯъҳои зани солим, миллати солим, таъмини ҳуқуқҳои шахсони гирифтор ба бемории вируси норасоии масъунияти одам, роҳҳои пешгирӣ аз гирифтор шудан ба бемории қанд, бемории саратон, пешгирии зӯроварӣ дар оила гузаронида мешаванд ки ин ҳама қадами устуворест ба сӯи ҷомеаи солим. таъсис ва фаъолияти фонди хайриявии музаффар дар ҷумҳурии Тоҷикистон таҷрибаи нодир аст, зеро он ягона фондест ки бо дастгирии соҳибкорони ватанӣ рӯи кор омада иқдомҳои наҷибаш аз тарафи волонтёрон амалӣ карда мешаванд. рушди ҷамъияти волонтёрӣ дар маркази таваҷҷӯҳи фонд қарор дорад. ҳамин аст ки фонд аз ҷониби барномаи волонтёрони Созмони Милали Муттаҳид ба рӯйхати ташкилотҳои волонтёрии Осиёи Миёна чун таҷрибаи нодир шомил гардидааст ки ин худ эътирофи касбияти баланди ташкилот миёни кишварҳои Осиёи Миёна мебошад. чорабинии фонди хайриявии музаффар ба мо имконият медиҳад ки як кори хайр намоем, оила ё ин ки муассиса ё ин ки корхона ёрдами худро расонем ва кормандони мо дар фаъолияти фонд ҳамчун волонтёр иштирок мекунанд ва чорабинии волонтёрӣ ё ин ки фаҳмиши волонтёрӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ низ бисёр имрӯз машҳур шуда истодааст. дар ин низ саҳми фонди хайриявии музаффарро ман мебинам. барои чӣ? Барои он ки ширкатҳои мо дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон кам нестанд. ҳар яке онҳо волонтёри фонди хайриявии музаффар ҳастанд ва гӯем ки инфраструктури муайян доранд. ҳамаи ташаббусҳое ки аз тарафи фонди хайриявии музаффар мешаванд, онҳо пурра ба сиёсати хиратмонданаи роҳбарияти кишвар, пешвои муаззами миллат ҳастанд ва аз ин лиҳоз мо ҳамаҷониба ҳаракат мекунем ки иқдомҳои фондро дастгирӣ кунем, ҳамкорӣ кунем. кормандони мо ҳамчун волонтёрҳои фонд ҳамеша ҳаракат мекунанд дар ҳамаи ташаббусҳо, дар ҳамаи аксияҳои фонд иштирок кунанд, як баҳра гиранд дар ҳамин кори хайр, дар кори нек, зеро ҳар як кори нек, ҳар як кори хайр ҳатман ба ҳар як шахс бармегардад. мақсад аз амалӣ намудани лоиҳаи дастгирии соҳибкории иҷтимоӣ аз он иборат аст ки лоиҳаи мазкур гурӯҳҳои осебпазири аҳолии дорои истеъдоду ҳунарро новобаста аз мавқеи ҷамъиятӣ ва имкониятҳои ҷисмонӣ дастгирӣ менамояд то ба даромад расанд. بعد از شناس شدن با فوند خیریوی مظفر زندگی من با کلی تغییر یافت. وقتی که با ماشین‌های دستی کار میکردم در اونجا کاری من تماما دیگر بود. وقتی که به من تقدیم نمودن ماشین‌های دوزندگی زمانوی، همه دوخت من، همه کاروی من با کلی تغییر یافتند. من توانستم همه مسئولیت‌هایی که آماده میکنم با دستگیری فوند خیریوی مظفر با بازار برده فروشم. اینچنین از آنها من فرمایش میگیرم که لباسا فرمایش شده است، شما بدوزن بیارین. ما همراه شاگردامون یک جای شده آن لباسا رو آماده میکنیم و بعدا میسپاریم به آنها. سال 2023
бо кӯмаку дастгириҳои Кумитаи кор бо ҷавонон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи олимпӣ ва Фонди хайриявии Музаффар ки сарпарастони мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ мебошанд, мо тавонистем ки шахсони дорои имконияти маҳдудият дошта дар ҷумҳурии ҳамсоякишвари худамон Узбекистон аз намуди дастхобонӣ яъне армреслинг иштироки фаъолона дошта бошем ки мо аз ҷумҳурии Тоҷикистон кишвари азизамон 23 нафар дар он ҷо сафарбар шуда будем. Яке аз онҳо ман будам. Дар он ҷо ман ҷои сеюмро сазовор шудам ки парчами кишвари азизамон Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ чемпионати Осиё ки дар ҷумҳурии Ӯзбекистон гузашта истода буд, парчами худро баланд бардоштам. лоиҳаи зиндагӣ бидуни саратон яке аз иқдомҳои муҳими фонд маҳсуб ёфта баҳри коҳиш додани шумораи гирифторони бемории саратон миёни занон ва маърифатнокии шаҳрвандон ҷиҳати саривақт гузаштан аз ташхиси ин беморӣ равона гардидааст. фонд зиёда аз 400 занро аз оилаҳои камвизоати шаҳри Душанбе ва вилояти Хатлон ба ташхиси ройгон фаро гирифт. ҳамчунин фонд тавассути роҳандозии семинарҳои омӯзишӣ ва суҳбату вохӯриҳо бо мутахассисони соҳа дар баландбардоштани сатҳи донишу малакаи занону ҷавондухтарон вобаста ба роҳҳои пешгирӣ ва табобати бемории саратон мусоидати фаъол намудааст. ба шуғл фаро гирифтани занҳое ки бемории саратонро аз сар гузаронданд аз тадбирҳои муҳими фонд мебошад ки ба онҳо умеди дубора мебахшад. ман ба касалии саратон нигоҳ накарда нафаҳмидам ки чӣ хел ман касалам. Фонди хайриявии Музаффар ёрдам карду ба ҳамин касалим чанд 8 химия гирифтам, чанд маротиба хун рехтам, табобият гирифтам. ҳар моҳ балниса рафта и назари духтур мегзарам. Неки ба ҳамин касал нигоҳ накарда хидматнағз ҳис карда ман гулпарвар шида кор мекунам. то имрӯз Фонди хайриявии Музаффар моро дастгирӣ карда саломатии худро барқарор кардем. ман боварӣ дорам ки Фонди хайриявии Музаффар дар оянда занҳое ки мисли ман касалии саратонро аз сар гузарониданд дастгирӣ мекунад. пиронсолону маъюбон доимо ба кӯмаку дастгирӣ ниёз доранд. лоиҳаи кӯмак ба хонаи пиронсолон собиқадорони ҷангу меҳнат маҳз бо мақсади расонидани кӯмакҳои моддиву маънавӣ ба ин хишри ҷомеа аз ҷониби Фонди хайриявии Музаффар рӯи кор омадааст. дар доираи лоиҳаи мазкур ба 8 хона интернати пиронсолон ва маъюбон мунтазам кӯмакҳои хайриявӣ расонида мешавад. дилхо имкониятҳо вақте мо пайдо мекунем ба як аз дасти ёрӣ дароз кунем, аллакай мо ҳамон имкониятро истифода мебарем, чунки сараввал таъсиси ҳамин фонда ба ҳамин хотир таъсис шуда буд ки дасти ёрӣ дароз кардан. ҳамин вақте ки ба як аз дасти ёрӣ дароз мекунӣ, некорӣ мекунӣ, ин ҳам сармоя аст, сармоягузорӣ аст ба инсонгарӣ. яъне ки ҳамон эҳсосоте ки ту мегирӣ, ин як чизе ҳаст ки дар тамоми ҳаёт як чизи фаромӯшнашаванда ки ту бо бақувват месозад, чунки ту ҳис мекунӣ ки ту сабаби шудӣ ва як каса метавонӣ дастгирӣ кунӣ. пештар мо мерафтем якум қадамон дар ҳамин хонаҳои маъюбон, хонаҳои пиронсолон, ҳар эпизодое буд ки медидӣ як чанд эҳсосот ҳаст, эҳсосоти зиёд. не ки як дарси асосӣ ки мо аз ҳамҷо гирифта будем, дарси шукргузорӣ, ки шукр ки ман сиҳат саломат ҳастам, биниш дорам, фаҳмиш дорам. ҳамин албатта барои онҳо ин як имтиҳон аст ва барои мо як масъулият аст ки мо ҳам бояд коре кунем ки нишон диҳем ки дар ҷомеа тоха нестанд, танҳо нестанд. солҳост ки фонд диққати махсуси худро ба хона интернатҳо равона кардааст ва дар таъмини онҳо бо ашёву лавозимоти зарурӣ, сару либос, маҳсулоти хӯрокворӣ, инчунин таъмири биноҳо ва таъмини лавозимоти варзишӣ корҳои назаррасеро анҷом додааст. бо дарки он ки китоб ҳамчун ганҷинаи бебаҳо дар ҳама ҳолатҳои зиндагӣ ҳамрозу ҳамнишини мост, дар доираи лоиҳаи кӯмак ба мактаб интернатҳо барои бошандагони парваришгоҳи назди мактабии ноҳияи Фархор ва муассисаи таълимии мактаб интернат барои кӯдакони ятиму бепарастори ноҳияи Мастшои кӯҳӣ беш аз 800 нусха китоби бадеӣ
тақдим карда шуд. ҳамчунин миёни хонандагони ин муассисаи таълимӣ озмуни китобхони беҳтарин роҳандозӣ шуд, ки меҳри китобро дар қалби онҳо дуча намуд. албатта китоб аст, ки инсонро ба сӯи доноӣ ва огоҳӣ мебарад. дар партави сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдому ташаббусҳои неку созандаи ҳукумати мамлакат ҷиҳати сабзу хӯрамгардонии муҳити зист тавассути лоиҳаи кабудизоркунии ҳамасола маъракаи ниҳолшинонӣ доир мегардад. ин ҳама баҳри саҳмгузорӣ дар татбиқи барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2040 мебошад. инчунин дар доираи лоиҳаи кабудизоркунӣ фонд ният дорад, ки дар ҳудуди ҷумҳурӣ беш аз 1 миллион бех ниҳол шинонад. ташкили намоишгоҳи хайриявии Гулу Растанӣ зери унвони некӣ бикор аз иқдомҳои муҳими фонд маҳсуб мешавад, ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар боғи Ирами пойтахт давоми 3 сол аст, ки баргузор мегардад. дар доираи ин намоишгоҳ гулпарварон ва мутахассисони соҳа ба ҳам омада малакаи касбии худро тавассути дарсҳо ва табодули таҷриба ғанӣ мегардонанд ва ҳамчунин иштирокдорон маҳсулоти дилхоҳашонро метавонанд харидорӣ намоянд. дар давоми 10 соли фаъолият шумораи зиёди лоиҳаҳои муҳими иҷтимоӣ амалӣ шуданд, ки натиҷаҳои онҳо тағйироти мушаххаси мусбат дар ҳаёти оилаҳои ниёзманд, дар муассисаҳои ташкилотҳои иҷтимоӣ дар миқёси тамоми ҷумҳурӣ мебошанд. ва дар баробари ин сохтмону барқароркунии иншоотҳои иҷтимоӣ, сохтмони пулҳои мошингард, таъминоти аҳолӣ бо оби тоза, таъмири роҳҳо, кабудизоркунии кишвар, дастгирии варзишгарон ва дигар лоиҳаҳои пурарзишро дар шарикӣ бо мақомотҳои давлатӣ ҳамчун дастовардҳои муҳими фонд арзёбӣ мекунанд. таҷрибаи фонди мо метавонад ба дигарон илҳомбахш бошад ва сабабе барои бунёд кардани мактабе, шинондани боғе ё ҳатто дарахте бошад ва баъди аёдати мо ба мактаб-интернатҳо ҷавононе ҳастанд, ки бо орзуи таъсиси чунин фондҳо ба хонданашон зиёдтар аҳамият медиҳанд ва ба волонтёрӣ даст мезананд, ки ин дар ҳақиқат фикр мекунанд, ки ин дастоварди мо аст. бо мақсади татбиқи бандҳои барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 аз ҷониби фонди хайриявии Музаффар соли 2024 беш аз 15 000 бех дарахти ҳамешасабзу ороишӣ ва мевадиҳанда шинонида шуд. дар ин иқдоми нек зиёда аз 1000 нафар волонтёрон ҷалб карда шуданд. дар баробари дигар тадбирҳои нек аз ҷониби фонд дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар миқёси ҷумҳурӣ ҳамасола ба шахсони эҳтиёҷманд ва як қатор муассисаҳои тиббии иҷтимоӣ аробачаҳои маъюбӣ тақдим карда мешаванд, ки иқдоми мазкур сабаби хурсандии ниёзмандон ва волидони онҳо мегардад. волонтёрони фонд дар моҳи мубораки Рамазон хона ба хона гашта ба нафарони камбизоат маҳсулоти хӯрокворӣ тақсим менамоянд ва дуои нек мегиранд. бо сард шудани ҳаво ва боришоти барф кори онҳо душвортар ва масъулияташон дучанд мегардад. дар чунин лаҳзаҳо хеле хуб аст агар мо дар паҳлӯяшон бошем, бо василаи тақдими ширинӣ ва чойи гарм ба онҳо шодӣ ҳадя намоем. шояд ин иқдом хеле кӯчак намояд, аммо мо онро чун амали хайрхоҳона анҷом медиҳем, то ки ба қалбҳои меҳрубони модарон ва чеҳраҳои хастаашон хушҳолӣ бахшем. барои вусъат бахшидани раванди инноватсия ва истифодаи ҳамаҷонибаи технологияи рақамӣ, фонд талош дорад, ки ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ пайваста компютер ва планшет тақдим намояд. инчунин дар ҳошияи эълон гардидани солҳои 2025-2030 ҳамчун солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия аз ҷониби президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон фонд барои пиронсолони аз 60 сола боло курсҳои омӯзиши SMM-ро роҳандозӣ намудааст.
این کورس‌ها با رشد ملکه کسبی، فراهم آوردن امکانیت برای تشکل شخصیت، فراگیری ساکنان و شغل دائمی و طرز کار با سامانه‌های اینترنتی مساعدت می‌نماید. در عرفیت میگویند آب است آبادی است. توسط راه‌اندازی لایحه تامین اهالی با آب آشامیدنی، فاند در دهه سردار شهری پنجکند و دهه سریپول ناحیه رشت خطهای آب نوشاکی کشیده بیش از 220 خواجگی را با آب تازه آشامیدنی تامین نمود. ساکنان دهه‌های مذکور خوشحالند، زیرا از این به بعد آب پاکیزه و مصفا می نوشند. فاند نیت دارد که این لایحه را من بعد نیز ادامه داده فراگیری آن را وسیع نماید. اهالی شهرک ادرسمان مدتی دراز از راه خراب گشته سمت خوجند اذیت داشتند. هرچند مسافت تا مرکز ولایت همگی 70 کیلومتر است، اما ساکنان در این راه ساعتها وقت خود را صرف می‌کردند. اجرای لایحه با دستگیری همه‌جانبه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد شهر گلستان، تمام مردم شهرک ادرسمان برای حل این مشکلات متحد شد و فاند نیز در این لایحه بی‌طرف نماند و سهم خود را گذاشت. تا امروز بیش از 11,000 متر راه اسفالت پوش شده است. فاند خیریوی مظفر در شهرک ادرسمان شهر گلستان تالار ورزشی را از تعمیر کپیتالی برآورد. بغیر از این تالار با اسباب و لوازمات ضروری تمرینی تجهیزانیده شد. اکنون اینجا در یک وقت تا 60 نفر به مشق و تمرین بدن مشغول می‌گردند. 26 اوگوست سال 2023 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 141 شهرک شراره شهر حصار پس از تعمیر و بازسازی اساسی افتتاح یافت. مکتب مذکور هنوز سال 1990 ساخته شده، سالهای اول همچون کودکستان استفاده می‌شد. بعد از تعمیر سیستم‌های گرمیدهی و تأمین برق پر راه اندازی گردیده، تمام صنفخانه‌ها با خط مرکزانیده گرمیدهی تأمین کرده شد. سال 2022 ساختمان مکتب زمانوی برای 750 خواننده در ناحیه وخش با موفقیت انجام یافت. مکتب مذکور در زمینه یک مؤسسه تعلیمی هنوز سالهای 50 عصر گذشته ساخته شده بود بنیاد گردید. مؤسسه نوی تعلیمی به طلبات‌های معاصر دانش اندوزی جوابگو بوده، دارای صنفخانه‌های برهوا، آزمایشگاه‌ها، تالارها و میدانچه‌های ورزشی معاصر میباشد که خوانندگان امکان دارند از چنین شرایط‌ها همه‌جانبه استفاده نمایند. بنیاد و مورد استفاده قرار گرفتن کودکستان نور رابعه در شهر کانی بادام ولایت سوغد در دایره وسعت کارهای سازندگی و بنیادکاری موافق با استانداردهای معاصر ساخته و جهازانیده شد. این کودکستان برای فراگیری بیش از 180 کودک به تعلیم و تربیت پیش بینی شده است که سنه 10 سپتامبر سال 2024 با اشتراک بواسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتتاح یافت. اثنای شناسایی پیشوای ملت با شرایط موجوده در کودکستان بهای بلند داده چنین تدبیرهای آبادانی را نمونه عالی وطندوستی و خیرخواهی عنوان نمودند. лоиҳаҳои бузург монанди мактаб, боғчаҳои кӯдакона, пулҳо, оббарорӣ ва ғайра маблағи калонро талаб мекунад. мо албатта ҳар сол ҳар вақт фикр мекунем ки кадомаш беҳтар аст, кадомаш заруртар аст, кадом лоиҳа хубтар аст, интихоб мекунем ва амалӣ мекунем. як ҳиссиёти аҷоиб аст вақте роҳбари давлат ба кори шумо аҳамият медиҳанд ва насиҳат мекунанд. давоми чанд сол аст ки аз ҷониби фонд иқдоми салом мактаб роҳандозӣ мегардад. тавассути ин тадбир хонандагон аз оилаҳои камбизоати ноҳияҳои дурдаст ҳамасола бо ашёву лавозимоти хониш таъмин карда мешаванд. ин тӯҳфаҳо кӯдаконро барои таҳсили хубу аъло рӯҳбаланд менамоянд.
дар арафаи иду ҷашнҳо, махсусан ҷашни наврӯзи байналмилалӣ, аз ҷониби фонд дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ва волидони кӯдакони маъюбият дошта чорабиниҳои идона ташкил карда мешаванд, ки чунин тадбирҳои фарҳангӣ бар рӯҳу равони ин қишри ҷомеа таъсири мусбат мегузорад. ҳар лаҳзаи дидор бо кӯдаки маъюб ё ин ки бо оилае ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор дорад, албатта хеле эҳсоснок ва таъсирбахш аст. Бо бисёр оилаҳо мо мисли хештабор мешавем ва мунтазам ба аёдати онҳо меравем. Дар бисёр ҳолатҳо аз кӯмакҳоямон дида худамонро зиёдтар интизор мешаванд, зеро барои инсон самимият ва таваҷҷӯҳ зарур аст. Зарур аст ки мо чеҳраи инсонии худро гум накунем. ҳангоми аёдати ин гуна ашхос дарки рисолати эҳсонкорӣ муҳим аст ва хеле муҳим аст ки дар ин гуна иқдомҳо иштироки насли наврас хеле ва хеле муҳим аст ва мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки ҷавононро ба ин гуна иқдомҳо ҷалб кунем. дар меҳмонхонаи ҳаят реҷенсии шаҳри душанбе бахшида ба 10-солагии фонди хайриявии Музаффар чорабинии идона баргузор гардид. дар рафти чорабинӣ намояндагон аз ҳукумати мамлакат, ҳайати меҳмонон, шарикон, намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва меҳмонон аз дигар шаҳру навоҳии мамлакат иштирок ва суханронӣ намуданд. нахуст филми кӯтоҳ вобаста ба масири 10 соли фаъолияти пурсамари фонд пешкаши иштирокдорон гардид. дар идомаи чорабинӣ роҳбарияти фонди хайриявии Музаффар вобаста ба 10 соли фаъолияти натиҷабахш ва нақшаву ниятҳои оянда суханронӣ намуданд. дар идома нафароне ки пайваста аз ҷониби фонди хайриявии Музаффар кӯмакҳои моддиву маънавӣ мегиранд, баромад намуда изҳори самимият ва миннатдории хешро ба таҳиягарони ин лоиҳаи мардумӣ расониданд. дар ин баробар аз ҷониби шарикони фаъолият ба роҳбарияти фонд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар анҷоми чорабинии идона аз ҷониби ҳунармандони маҳбуби кишвар суруду таронаҳои дилангез, ки ифодакунандаи хайру эҳсонкорӣ мебошад, пешниҳод гардид ва бо ҳамин рӯҳияи эҳсонкориву хайрхоҳӣ ва ватандӯстӣ чорабинӣ ба поён расид. мо дар якҷоягӣ нерӯи тавоноем. сарҷамъу муттаҳид будан дар давоми 10 сол моро ба ҳадафҳои бузургамон ноил намуд. шумо низ метавонед ба корвони кӯмакҳои мо ҳамроҳ бошед. ҳамчун инсони хайрхоҳ, саховатманд, ватандӯст ва масъулиятшинос барои ободиву пешрафти ватан. зеро ҳадафи мо саҳмгузорӣ барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон аст.